рамазон дар назди салаф саҳобагони киром чӣ гуна буд? яке аз доияни ба сӯи ислом мегӯяд ки рамазон назди салаф, назди гузаштагони ин уммат қуръон буд. рамазон дар назди онҳо моҳи қуръон буд, моҳи рӯза буд, моҳи пирӯзӣ буд, моҳи қудрат буд ва моҳи кӯшишу талош буд. пас ин маънои ҳақиқии рӯза ҳаст ки мо дар он бояд бар ин раҳнамуд шавем, мақсадҳои асосии рӯзаро пай бибарем, фаҳмишҳои зиёде дар он баҳра бигирем. рамазон моҳи қуръони карим буд. ҳаргоҳ бандагони Аллоҳ назди суфраи қуръон менишастанд, ояҳои онҳоро тиловат мекарданд, дар маъниҳои ин каломи Аллоҳ тадаббур мекарданд ва байни худ дарси қуръонро бо худ мегирифтанд. бо нафсҳои хоша ва фурӯтанӣ, бо дили нарм, бо чашмони пуроб, бо ҳамаи ин ба сӯи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала муноҷот мекарданд ва ба сӯи ӯ рӯйҳои худашонро метофтанд. рамазон моҳи рӯза буд дар назди онҳо. худдорӣ аз таом ва шароб ва нӯшокӣ ва ҳамбистарӣ, дурӣ аз кина, адоват ва бадгумонӣ, нигоҳ доштани забон аз дуруғу ғайбат, аз ҳасад, аз кибр, аз ғуруру аз ҳар чизе, аз тухмату аз дуруғу аз фиреб. рамазон барои онҳо фурӯ будани нигоҳ доштани гӯш аз гуноҳон, ҳифзи шикам аз хӯрдану моли ҳаром. дар назди онҳо рамазон моҳи пирӯзӣ, моҳи баланд бардоштани парчами тавҳид буд. рамазон дар ҳама замон, дар ҳама макон ин моҳи пирӯзӣ буд, моҳи барафрохтани парчами тавҳид буд. аз ҷанги бадри кубро шурӯъ шуда, сипас фатҳи Макка, чӣ қадар пирӯзиҳоеро дар ислом мо дидем. пас пирӯзиҳо танҳо ба ҳамин маҳдуд набуд, зеро ана ҳамин моҳи рамазон буд ки расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҷангҳо пирӯз мешуд. Аллоҳ нусраташро дар ин моҳ барои бандагонаш меовард, парчами ла илаҳа иллаллоҳро боло мекард ва парчами тавҳид чунон боло мешуд ки барои болотарин қулаи мақомро дар арсаи ҷаҳон қарор мегирифт. сарҳои бандагони Аллоҳ боло мешуданд, қуллаҳои болоро ба даст меоварданд. пас рамазон ин моҳи лайлатулқадр ҳам ҳаст, моҳи қадр ҳаст, рӯзе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ин шаб, дар ин моҳ қуръонро нозил кард, шабе ки аз ҳазорон моҳҳо беҳтар аст. пас ин моҳ моҳи фатҳу кушоиш, рӯзе ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ин лашкари имонро бо фатҳи ошкор, фатҳи Маккаи мукаррама иззат дод. бо воситаи онҳо рамзи ширку, куфру бидъатро, залолатро аз байн бурд ва ҳизби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ки наҷот ёфта ҳастанд, онҳо пирӯз шуданд. парвардигори ин умматро пирӯз бигардон ва ба сӯи ислом онҳоро раҳномоӣ кун. пас рамазон дар назди онҳо моҳи некӣ ва пойбандӣ бар садақа буд. барои онҳо рамазон моҳи некӣ буд, моҳи пойбандиву хешу таборӣ буд. вақте ки сарватмандон ба аҳволи бародарони фақири худ фикр мекунанд, ин неъмати илоҳӣ барои инҳо аст ки ато кардааст, ки ҳам шодиро дар хонадони худ меоранд, бо додани мол бар худ шодӣ мехаранд, бо додани мол фақиронро шод менамоянд, ғами фақиронро дар ғами онҳо тасаллӣ медиҳанд, дилашонро гарм мекунанд, бо дастиёрӣ дароз кардан ба фақирони мискинон, меҳмоннавозӣ ва муҳаббат мекунанд ва дуову истиғфору тавбаро ҳам пеша мегиранд. ин аз зеботарин манзараҳои дӯстӣ дар ин моҳи муборак, ҳамдилӣ, ҳамдардӣ. ин аст асоси баҳра бурдани ибодат, асоси зебоии ибодат, асоси хушҳолӣ дар ибодат. онҳо касоне ҳастанд ки моҳи рамазонро ҳақиқатан шинохтанд, дарс омӯхтанд. онҳо ба ин омадани рамазон аз парвардигор мехостанд ки онҳоро зинда бидорад ва ин аъмоли хайрро анҷом бидиҳанд ва дуо мекарданд ки парвардигор инҳоро ба ин рамазон бирасонад. вақте ки рамазон ба поин мерасид, онҳо гирья мекарданд, ғамгин мешуданд ва метарсиданд ва дар ваҳшат меафтоданд, мабодое ки рӯзаи онҳо қабул нашуда бошад. ва аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мехоҳем ки бар мо бандагони заифаш раҳм кунад, гуноҳони мо бипӯшад ва моро шоистаи раҳматаш қарор бидиҳад ва аъмоли моро қабул намояд ва тавфиқи бар бандагӣ ато фармояд ки ин аъмолро мутобиқи гуфтаи расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам анҷом бидиҳем ва дар он ихлос ҳам дошта бошем. ва аз даргоҳи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала тавфиқи бар бандагӣ талаб менамоем.